Имрӯз хулқи хеш ба симу ба зар кунанд, безар агар бародар зу ҳам ҳазар кунанд. Зардор агарчи нодон гӯянд оқил аст, безар агарчи доно мислаш ба хар кунанд. Зардор агар бимирад хешону ғайр гирянд, безар агар бимирад камчашм тар кунанд. Зардорро ба маҷлис ҷое диҳанд ба сар, безар агар биёяд ҷо тангтар кунанд. Агар як одами зардор новобаста вай дин дорад, вай намоз дорад, вай худо дорад надорад, барои мо шумо инаш ҳеҷ аҳамият надорад. Магар зардор аст, магар мансабдор аст, магар обрӯдор аст. Вақте дар хонадон ҳозир мешавад, ҳамаи мо шумо ба сар мехезем, мо шумо хуш ӯ инсонро қабул мекунем. Лекин як инсоне ки намоз мехонад, мусалмон аст, инсоне ки ба худо наздик аст, намози шабам дорад, лекин пул ки надорад, мол ки надорад, дар назди мо шумо қадр қимате надорад. Ин чӣ шурест дар ин даври қамар мебинам, ҳама офоқ пур аз фитнаву шар мебинам. Ҳеҷ шавқат на бародар ба бародар дорад, ҳеҷ меҳре на падарро ба писар мебинам. Мардумон рӯз беҳӣ металабанд аз айём, мушкил ин аст ки ҳар рӯз батар мебинам. Аблаҳонро ҳама шарбат зи гилобу қанд ҳаст, хути доно ҳама аз хуни ҷигар мебинам. Аспи тозӣ шуда маҷрӯҳ ба зери полон, тавқи зарин ҳама дар гардани хар мебинам. Тавқи зарин зеби асп дошт, ин мансабу ин пешвоӣ зеби одами хондагиву зеби одами доно дошт, лекин ин тавқи заринам дар гардани хар партофтанд. Ҳолон ки барои хар ҳамон ҷил, ҳамон полоне ки зикр кард, ҳамон ҷили кӯна муносиб буд, на ин тавқи заррин. Ҳамин аст ки шоир ҳофиз мегӯяд: аз тақозои замону гардиши чархи фалак, хирсро гуфтам тағою хукро гуфтам амак. Замоне шуд, мегӯяд, як замоне барпо шуд ки ҳамон одамое ки табиати хирсона доштанд ё табиати хукмонанд доштанд, онҳоро мо ба ҳайси амакиву ба ҳайси таға истифода мекардем. Чикор кунем? Замоне шуд ки онҳоро мо таға мегуфтем ва амак мегуфтем, дар ҳолате ки онҳо аз хугам, аз хурс, аз хирсам дида пасттар буданд. Духтаронро ҳама ҷанг асту ҷидол бо модар, писаронро ҳама бадхоҳи падар мебинам. Панди ҳофиз шунав эй хоҷа, бирав некӣ кун, ки ман ин панд бе аз ганҷу гӯҳар мебинам. Надонистем қадри умматиро, надонистем қадри умматиро, накардем пайравии суннатиро. Дареғ аз уммати нуги забонӣ, чӣ бошад ҳол рӯзи имтиҳонӣ? Набошад рози арвоҳи набино, чӣ гуна бинадаш дар ҳашр фардо? Қатори умматон хонад чӣ хуб аст, қатори умматон хонад чӣ хуб аст, вагарна мушкили аҳли зунуб аст. Агар дар ҳашр гардонад зи ту рӯй, надорад суд он ҷо сад кани мӯй. Зи сидқи дил ба Аҳмад пайравӣ кун. Ҳазрати Мавлавӣ мегӯяд: зи сидқи дил ба Аҳмад пайравӣ кун, машав нуги забонӣ умматӣ кун. Агар уммат мешавӣ, агар мусалмон мешавӣ, сидқан мусалмон шав, зеро худои ту мегӯяд: ва ман кафара фаинна аллоҳа ғаниюн ҳамид. Ай бандагони ман, ай махлуқони ман, агар ҳамагӣ ҳамин 6.5 миллиард одаме ки дар рӯи дунё ҳастин ҳамат кофир кишен, ман боке надорам, ман бой ҳастам. Ман ҳамаи шуморо сарнагун дар дӯзахам ҷо мекунам агар ҳамат ки кофир шед. Барои худованд кофир шудани шумо, мусалмон шудани шумо ҳеҷ боке надорад. Шумо ҳар чӣ мекунед барои ҷони худтон мекунед. Имрӯз ҳар одате дорен, ҳар маъракае ки дар хона дорен, тибқи дастуроти Қуръон кунед. Номтон уммат аст, сазовори умматиро шоиста бошед. Ҳамин номи умматиро дар девон, дар ҳамун номаи аъмолтон хат назанед. Мусулмон будани ту кай ба кор аст, мусулмон мурдан инҷо эътибор аст. Мурда дар вақти ғусл бо ғассол гӯяд ин ҳарф бо забони ҳол. بود مثلم مثل تو تر و تازه، قوت داشتم به اندازه. همراه جسم بود جان من، مدت گفتم این و وان من. در محلی که کردم و گفتم، بود فکرم عیالم و جفتم. تا که گشتم خراب و بیچاره، ناتوان حال زرد رخساره. میروم برای زیمو باریک، در دوام میگفت است، میروم برای زیمو باریک، میدرایم به خانه تاریک. این همه در مقام میماند، سر تنهام میفرستاند. آنچه بگذشت وقتی جان دادن، شرح آن را خدای داند من. بعد از این عقبه هاست پی در پی، می ندانم چه بگذرد در وی. گوش باید که بشنود این را، بکند فکر جان شیرین را. برای این سخنها گوش در کار، گوشی سر با جمله حیوان همدم است، گوشی دل مخصوص نسل آدم است. برای این سخنها گوش دل لازم، گوش باید که بشنود این را، بکند فکر جان شیرین را. چشم باید عبرتش بیند، بر سر جاده عمل شیند. با چشم میبینی مرده را میشوی، با چشم میبینی تابوت میبرداری، با چشم میبینی برده را در لحد جا میکنی، لکن تعجب آور است که خود عبرت نمیگیری، خود به خود نمیای که فردا من هم داخل این قبر هستم، من هم البته یک مردشوی را بهر من میکوبند. این شب به یاد ما و شما نمیآید. چشم باید عبرتش بیند، بر سر جاده عمل شیند. عقل باید کار فرماید، مرده را بیند و به خود آید. مخند اینجا که مژگان تو گریان است در فردا، اگر ریزی در اینجا اشک خندان است در فردا. به اندوه قیامت زرد کن رخساره گلگون، بسان شمس انور ماه تابان است در فردا. مکن جور و ستم بر جان خود از ترک فرمانش، مکن جور و ستم بر جان خود از ترک فرمانش. به غیر عقبه ها هفت در که سوزان است در فردا. خدا رحمت و مغفرتش کند و خدا قسم همه آیت است، همه حدیث است. مکن جور و ستم بر جان خود از ترک فرمانش، به غیر عقبه ها هفت در که سوزان است در فردا. کسی گر اندر اینجا خرمن طاعت نبردارد، کسی گر اندر اینجا خرمن طاعت نبردارد، بسد افسوس و حسرت ها پشیمان است در فردا. چرا ای کلمهج، چرا ای کلمهج با جلوه این زال می نازی، ولیکن عیشگاهی خاکساران است در فردا. به محشرگاه گر هر کس به هر سوی روان گردد، که میلان جنونی سوی جانان است در فردا، که میلان جنونی سوی جانان است در فردا. در فردا، در فردا، در فردا.